ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки моро дар шабакаи Корвони Умр тамошо доред. Аз ҳама шумо хоҳиш мекунам даҳмии видеои мо як лайк монед, то ки дигар бародарҳо ҳам огоҳ шаванд ва бохабар шаванд ва то охир хуб гӯш кунед ки дар бораи чӣ бар шумо маълумот медиҳем. Албатта дар бораи ана ҳамон куре ки мақсад баъзе аз занҳо аз Украина духӣ, яъне атрҳо оварда дар қадди роҳҳо, дар метроҳо ва ҳамчунин дар мағозаҳо меистад ва аз ҳама инсонҳо хоҳиш мекунад ки бӯй кашанд. Мегӯянд ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ вақте ин наворо дидем, албатта дар сомонаҳои иҷтимоӣ Русия низ, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон низ ин наворо дидем ва хостем ки бар шумо низ бирасонем. Салом алейкум соди тинҷи саломатӣ хуб шудмон. Дар Москва, Подмосква занаку пайдо шудаган украинка карочи. Банко да я намуди дору мегардан, ранги бӯи духӣ мекуна, мебинад қадои кушада. Ранги коронавирусай, гузарандаҳай. Мия мега ман запахи ма ҳис намекунам, мега ку буш букаша бу мекуна вообще. Кришка шои мекуна, вехи бинед мебараш карочи, заразитат мекуна, фаҳмиди? Нафасш мекашам вехи. Байни ним соата одама мекаша. И вирусай тарафи Украина рӯй кардан син Россия. Вале ҳатиёт ки любой зана карочи ами мардакай занакай тара ё ки бачаҳои шиносут на файрут кунад буга миста паниҳо халт кунем бу букашем буга. Не бугу дар кор нест спасибо. Вообще умуман территорияш нагардем карочи ҳатиёт кунем. Ки беҳад безе будай. Рӯе ки бачаҳои шиносуда бифаҳманд. Ин ягон ҷои фанду фребаш нест, бародарои азиз. ӯ касое ки барои ҳамин видеое ки мо гузошта будем дашном кардед, ҳақорат кардед, гуфтен ин фикри мардуми тоҷикай. Не, ин фикри мардуми тоҷик нест. Мо огоҳӣ додастем ки то ки огоҳ шавед ва бохабар шавед. Бо ҳамин роҳ аллакай мардумро куштестанд. Ба кадом мақсад? Бо ҳамон атре ки онҳо бӯй мекашанд дар 15 ва 20 дақиқа мега ҳалок мешаванд, мемиранд. Чунин вирус, чунин заҳрро аллакай омода карданд. Вақте дохили сомонаҳои иҷтимоӣ дар тикток шудем, албатта як бародари тоҷик дар ин бора маълумот дод ва ҳамчунин як мард ва зани рус ҳам дар ин бора маълумот дод. Гуфтанд ки касоне ки дар ҳамин Россия ҳастанд, огоҳ бошед ки ҳамон марду зани рус ҳам хабар доданд, гуфтанд ки огоҳ бошед, эҳтиёт бошед, дар метроҳо ва дар қадди кӯчаҳо ва ҳамчунин дар бисёртар мағозаҳои калоне ки дар Федератсияи Русия ҳаст меистанду шуморо фиреб медиҳанд. Илтимос аз шумо бе ягон дашном, бе ягон ҳақорат, марҳамат ба дигарҳо ҳам бирасонед. Касоне ки бовар надоранд, дар телеграм-канали мо даромада ҳамин видеоро то охир гӯш кунед. Як хоҳари ӯзбекистонӣ низ дар ҳамон Федератсияи Русия кор мекунад. Ана ҳамон ҳам маълумоти пурраро расонданд, то ки мо ҳам бар шумо бирасонем. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. ғарибо эҳтиёт бошед. шуморо дар ҷа падару модар, бародару хоҳар ва зану фарзандони шумо интизор аст. ва ба ҳама он касое ки дар метроҳо аз шумо талаби бӯй кашидани духиҳо мекунад, эҳтиёт бошед ва ҳеҷ гоҳ бӯй накашед. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад.